дилшод саидмуродов, яке аз гумонбари асосӣ дар дуздиву куштори Шӯҳрат Исматуллоев, боздошт ва ба Душанбе оварда шуд. ин маълумотро Азия Плюс бо такя ба мақомоти қудратӣ ва манбаъҳои худ хабар додааст. дилшод саидмуродов, дилшоди СП ё дилшоди красавчикро мақомоти Тоҷикистон роҳбари гурӯҳи ҷиноие медонанд, ки Шӯҳрат Исматуллоев муовини раиси Орионбонкро рабуда ба қатл расонидааст. қаблан гуфта мешуд, ки ӯ баъди анҷом додани ҷиноят ба Русия фирор кардааст. ёдовар мешавем, ки Шӯҳрат Исматуллоев 23 июни соли 2023 дар маркази пойтахти кишвар шаҳри Душанбе рабуда шуд. баъдтар Додистонии кулли кишвар иттилоъ дод, ки Шӯҳрат Исматуллоевро як гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ рабудааст ва дар яке аз деҳаҳои ноҳияи Варзоб бо истифода аз қувваи ҷисмонӣ, электрошокер ва дигар таҷҳизотҳо таҳти шиканҷа қарор дода ба қатл расониданд. ба қавли ин ниҳод ҷасади бонкдорро ба дарёи Зарафшон партофтанд. баъдан ҷасадро пайдо карда ҷанозаи ӯ дар шаҳри Душанбе анҷом ёфт.